Дилшод Ойматов хонандаи синфи ҳафтуми муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 14 шаҳри Панҷакент мебошад. Вай трактори хурди ҳамакориро ихтироъ намуд. Трактори ихтироъ намудаи вай 9 намуди корро ба анҷом мерасонад. Аз қабили ҷуфт кардани замин, ҷоя кардан, сихмола, заминро чизел мекунад, притсепи яктонагӣ мекашад, борҳои вазнаш то 300 килограмм мебардорад, ҷояи калон мекашад, заминро ҳамвор мекунад ва дору мепошад. Вазифаи трактори ихтироъ намудаи Дилшоди 14 сола дар фосилаи кам ба кишт омода кардани заминҳои хурд ва калонро ба самар мерасонад. Ӯ мегӯяд барои омода намудани трактори мазкур дар муддати 1 сол бо ҳамроҳи устодаш ва падараш сохтааст. من این مینی تراکتور چرا ساختم مقصدم که هر سال برای کاریدن و گنداشتن حاصل مبلغ کلان صرف میکنیم که این با بودجه عائله ما ضرر میرساند. من این لحاظ تصمیم گرفتم که کار اختراع کنم، چیز اختراع کنم و به عائله ما فایده‌ناک باشد. برای آماده نمودنی تراکتور خردی ҳамакори Дилшод Ойматов тақрибан 30,000 сомони маблағ сарфа шуда аст. Вай мехоҳад дар оянда барои ихтирооташ алафдаравак, яъне касилка, чимзанак, картошка канак ва баки газ барои сӯзишворӣ насб намояд. баробари қаҳрамонии гузориши мо Дилшод Ойматов имрӯз дигар нафарон низ ихтирооти худро барои озмуни вилоятии олимпиадаи техникони Наврас оварда ба намоиш гузоштанд. Ҷасурбек Неъматов ӯ низ иштирокчии озмуни мазкур дар бахши автомоделӣ мебошад. Вай хонандаи синфи 8 лицеи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон мебошад. ихтирооти вай мошинаи электронӣ барои сайёҳони хориҷӣ аст, ки бо нурҳои офтоб кор мекунад. барои омода намудани мошина 2 моҳ вақт сарфа шудааст. ба гуфтаи Ҷасурбек барои сохтани мошинаи ихтироъ намудааш тахта, ноқилҳо, чароғакҳои ранга, нимноқил яъне батарея, термоклей ва варақи ранга сарф шудааст. Ҷасурбек мехоҳад барои пешрафти илму техника саҳми худро гузорад. فرقی این ماشین از دیگر ماشین ها در آن عبارت است که این با یاری باتری آفتابی کار میکنه. انرژی ها از آفتاب گرفته ماشین ها با تمام ماشین ها با انرژی تامین میکنه. این با الکتروموبیل میباشد. این به گاز، به بنزین، به سوزشواری راه میره. فقط انرژی را از آفتاب میگیره. وقتی که در آفتاب ابرها آفتاب را روپوش کند در این باتری های ذخیروی موجود می باشد. از آن باتری ها استفاده برده می شود. санҷар асрорқулов хонандаи синфи 10 муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 9 ноҳияи Ҷаббор Расулов аст. санҷар низ иштирокчии озмуни мазкур мебошад. вай толи 2 сол аст ки ба маркази таҳсилоти иловагӣ меравад. ӯ инкубатор сохтааст. имрӯз вай инкубатори сохтаашро дар назди аъзои ҳакамон муаррифӣ намуд. инкубатори сохтаи вай бо мақсади ёрии моддӣ барои оилаи худ сохтааст. ихтирооти сохтаи вай то 60 дона тухмҳо ҷой мегирад ва кор карда мешавад. با مقصد یاری مادی برای عائله می باشد. من این اینکوباتور را در شرایط عادی پرنده پروری را جاری نموده دسترخوان حلقم خوراک سبک و فایده‌ناک تیار نموده عبارت است. من این اینکوباتور را یعنی پیشروی خواجگی پرنده پروری را خیسه خود را گذاشتن عبارت است. озмуни вилоятии олимпиадаи техникони Наврас аз рӯи 10 бахш авиомоделӣ, автомоделӣ, мошинаи ояндаи коинот, киштии ояндаи обӣ, аграрӣ, робототехника, радиоконструкторӣ ва барномасозӣ гузаронида шуд. дар озмун аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд наврасон иштирок намуданд. он бахшида ба 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон байни наврасон баргузор гардид. бино ба гуфтаи директори маркази таҳсилоти иловагии назди раёсати маорифи вилояти Суғд Фирдавс Ашурматов озмун аз рӯи 2 категория аввал байни хонандагон ва дуюм байни дастаҳои шаҳру ноҳияҳо ҷамъбаст мегардад. ҳадафи асосии озмуни мазкур ин дарёфти чеҳраҳои нав дар риштаи техникӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ мебошад. дар маркази таҳсилоти иловагии вилояти Суғд беш аз 60 маҳфилҳои ихтироъкорӣ дар 18 шаҳру ноҳияҳо мавҷуд аст ки беш аз 5000 хонандагон бо ихтироъкорӣ навоварӣ машғул ҳастанд. имсола чорабинии озмуни вилоятии техникони Наврас бо шиори ихтироъкорӣ навоварӣ баргузор шуда истодааст ва ин омодагӣ ба даври ҷумҳуриявии озмуни илм, фурӯғи маърифат маҳсуб меёбад. озмуни вилоятии мазкур бо мақсади ҷалби бештари хонандагон ба маҳфилҳои равияҳои технология. ин
инноватсия ва санъати амалӣ, бедор намудани шавқи наврасон ва омӯзиши техника ихтироъкорӣ равона шудааст. Озмуни мазкур дар муассисаи давлатии истироҳатгоҳи кӯдакон, наврасон ва ҷавонон ба номи 20-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷаббор Расулов гузаронида шуд. гузошти Ганҷина Олимова, Наимҷон Эюбов барои барномаи иттилоотии хабар.